Салом алейкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе-Сити. Хоб дӯстони азиз, хонаи навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Сино. Ана ҳамин роҳи мебинем дӯстон, магазин Саодат. Ана аз он тараф Газпром, Милан Амода дӯстон. Рост ва рост ҳамин хонае ки ҳозир мерем ба навор мегирем. Намидон бари дон хати ана ҳамин хонаи фурӯшӣ мешавад дӯстон. То охириша тамошо кунед навора. Хона ба ремонта тайёр шудааст. Аз ин тараф дар пеши хонаш чӣ дида мешавад дӯстон? Дилфинария, гимназияи Хоризон, спортзали X-Fit назди клуби VIP 101 дӯстон. Ана ҳамин тараф. Дар пеши хона дӯстон, ҷои стоянка. хоб дӯстон, ана ҳамин хона аст, хонаи фурӯшӣ. Поли тамошо кунем, маълумоти пурраша медиҳем. хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, 104 микрорайон. Замин 5 сотиқ, общий 300 квадрат. 6 дар хона, канализация центральный. Биное ки дӯстон мебинед, берунаш қариб аст уже тайёр шудагиад. Даруни ҳамин бино дӯстон ҳозир ремонт рафти сай пад абой. Ремонтош Королевский мешавад, ҳозир медароем нишон медиҳем. Дар ҳамин суме ки мо гап мезанем, ремонтош ҳамаш Королевский люкс мешавад. Полни ҳавли брусчатка. хона ду ошёна плюс подвал дорад дӯстон. ҳамин биное ки мебинем 11 тарафи дарун, 9.5 фаҳмиш мешавад дӯстон. ҳар як этаж баландиш 3.5 аст дӯстон. Якум, дуюм ошона болош пентхаус мешавад. Агар ки мисол договор кунен ё ки ягон чизи дигар мешавад. Подвал, ҳозир подвалам мебинем, подвалам 3.5 аст. даруни биноро мебинем дӯстон. общий квадратш гуфтем 300 квадрат, 8 метр. Фақат ана ҳамин коридор дӯстон. ремонтош гуфтем Королевский мешавад. Канализация центральный, хонаҳо ба кирпичи сурх, газоблок бардошта шудааст дӯстон. Топли пол якум дуюм ошона дорад. ана ҳамин якум хонае ки мебинем дӯстон. ду ошона монолит аст. хонаи калон калон.
дар якум мошина дута комната, якта санузел, як кухня мешавад. Дӯстон ана кухня, як санузел. ин бино дӯстон ду роҳ дорад. Аз тарафи берун, аз тарафи пуштам роҳ аст. инҷо ошхона мешавад. лестницаи пожарни барои криша. аз ин тараф роҳ ба подвал, подвали калон. дар омада дуи мошинаро мебинем дӯстон. дар дуи мошина 4 комната, якта санузел мебошад. инаиш спальня, як мошина. телевизор аз тарафи қафо ва як санузел дар даруни ана ҳамин комната дӯстон. хоб як калидори калон аз ду тараф хона. як хона. ана дӯстон дельфинария инҷа мебинем. сеюм комната. ростаки балкон мешавад. тризош арка. баландии хона гуфтем 3.5 аст. баландии ҳар як ошёна ремонтш гуфтем королевский люкс мешавад. дар ин ҷо дӯстон барои лестница ҳама чизош заказ кардагиан ба наздикӣ оварда мечаспонанд дар тризошон. хуб, як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, 104 микрорайон, замин 5 сотиқ, обши 300 квадрат, 11 ба 9.5, 6 комнат, канализатсия централни, ремонт королевский дӯстон мешавад. хона ба кирпичи сурх ва газоблок сохтагианд. ҳар як этаж баландиш 3.5, подвал 3.5 аст дӯстон, подвалам 3.5, подвал склад ҳам мешавад. се ошона, се мошинае ки мебинед дӯстон пентхаус мешавад, ё ки агар вариант боша ягон чиз дигариш мекунед. якум этаж дар 2 комната, як санузел, як кухня мешавад. дуюм этаж 4 комнат, як санузел. варианти алиши мошин мешавад дӯстон дар 20-30% сумаш. но гуфта намонем дӯстон, инаи чизое ки мебинен ё ҳамаш гипсовия, мақсад хафак хеле чизо нестае. нархи хона дӯстон $170,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баром монда мешавад. номерои телефон барои тамос 944 20 00 07. ватсап дорад, метавонед дар ватсап ҳам занг занед дӯстон.
рӯ ба рӯи ҳам бино дӯстон Дилфинария, гимназияи Харизон, спортзал, Xfit назди клуби VIP.